ассалому алайкум дӯстони азиз. Мутаассифона имрӯз шуморо хурсанд карда наметавонам, чунки баъзе хабарҳои бад аст. Хеле ҳамаи шумо огаҳ ҳастед, ҳоло як вируси бо номи коронавирус ҷаҳонро ба ташвиш гузоштааст. Ба ин вирус аллакай дар ҷаҳон тақрибан 162 000 нафар гирифтор шуда, тақрибан 6 000 нафар бошад ҷони худро аз даст доданд. ҳоло ҳамаи давлатҳои кишвари олам барои паҳн нагаштани ин вирус кӯшиш доранд. дар он давлатҳое ки ин вирус пайдо шуд, барои паҳн нагаштанаш сарҳадҳои худро ногаҳонӣ маҳкам карданд. дирӯз Ӯзбекистон маҳкам карда буд, ки бисёр муҳоҷирони мо ҳатто бо зан ва кӯдакҳои хурдсолашон дар байни сарҳади Ӯзбекистон ва Қазоқистон монданд. дуо мекунем, ки онҳо сиҳату саломат ба манзилҳояшон баргарданд. Инчунин имрӯз Қазоқистон низ ногаҳонӣ сарҳади худро маҳкам кард ва бисёр муҳоҷирони мо ин сар ба ман навистанд ва баъзе роликҳоро парт карданд, ки то ин ки бачаҳоро огаҳ кунем. ҳоро видеороликро мемонам, баъдан худатон тамошо мекунед. бачаҳо гуфтанд, ки бачаҳое ки дар сарҳади Қазоқистон гузаштагӣ буданд, онҳо ба Русия баргашта натавонистанд. бачаҳое ки аз Русия ҳатто баромадагӣ буданд, дар байни сарҳади Қазоқистон ва Русия қарор доданд, дар нейтралка, яъне онҳо баргашта омаданд ва Русия печатҳои онҳоро аннулировать карда боз ба Русия қабул кард. Ба гуфти бачаҳо то 15 апрел маҳкам мешудааст, лекин ин ҳам маълумоти аниқ нест. ҳоло барои ин каме босабр бошед. ба он муҳоҷироне ки ба сарҳад рафтанианд гуфтаниам, ки бародаро каме сабр кунед, ки чӣ гап мешавад. дӯстони азиз, видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед, то онҳо низ огаҳ бошанд. дар видео класс гузоред, то ин ки YouTube зиёдтар паҳн кунад ва бародарои мо огаҳ гарданд. ҳоло видеороликро мемонам, худ тамошо кунед. хуб дӯстони азиз, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. салому алайкум бародарони муҳоҷир. бачаҳо рафтем мо граница як моҳ маҳкама. кадом муҳоҷире боше наед, то 15 апрела саргардон нашед. мо рафтем омадем, граница ҳама маҳкама. бачаҳо ҳама маҳкама то 15 ҳама маҳкама граница бачаҳо то 15 апрела. инами ба мошин бачаҳо рафта омадан. се мошин ба қафо дигаро мошин омадестан. граница маҳкама бачаҳо. инам бачаҳо ҳама омадестан, унам мошин дигариштам ҳама шитагия. мақсад ҳамира аниқ кунен, баъд рафта бироинда мақсад ки ина бачаҳо ҳама шитагиан. бачаҳо гап незанед? чӣ гапа? ям граница маҳкама мегӯям, барои ҳамқа бачаҳо азоб накашанда, барои бачаҳо наед маҳкама. мошинаҳо мо ҳамин нейтралки Ӯзбекистону Қазоқистону дармондагӣ. границаҳои рускаригӣ, қазоқ ҳамана рускаригӣ фақат граждани худаша ҳамин тарафи Ӯзбекистон қабул кардааст. Ӯзбекистон одамои худаша қабул кардааст. мо ҳамин мобайни ду сарҳад бимондагӣ.